Чӣ бор буду қати ҳамин хари оварда? Э, занак, бисёр пақ-пақ накун. Хума, ман хар безор шидам охи. Ино бо хозорбоя гуфтам, миёй, хара мебина, мефурӯшамиш, аки тамоме. Қати ҳамин хара берунам кадӣ? Ин хар хушам дига ё пир шида, ё чихелеша, ки кор намеоя умуман, э. Кор намеоя, кор ҳамиҷа бастаиша, фақат алаф меёри, ов меди. Ай хар ман ягон чӣ фоида надидам. Э, ман хоҳам, ман вақто охир ягон корам буд, накаист ҳамин хар. 24 соат мехра, хова. Ҳамин оға, ҳезум да мерам, ҳезум да боз бор мекунам, хушам мепартоям. Аҳа, ана омад. Ҳа, биё, биё, хозорбой, биё. Дашмонҷон, хонаде? Биё, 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 кун ина. Чо кардӣ, пайра кардӣ, мегана? Ана синҷи пеку ака, худат ҳамин ҷумъабозор монда, худат пеши пеш савдогарӣ, бизнесмени. Я навосарам ку, ки Дашмонҷон пайда дара. Ман барои ҳамин фарид кардам, ки ҳамин хара бифурӯшам, безор шидим ҳамин хар. Безор шидӣ? Ҳо, ин занакам дига ба калла нагирифташа, оғурӯю чира. Кор намеоя ки? Ин кор намеоя, меғелта ку, шавхо мера сари ме ба банде бардорем ша. Тамоман ай по пар монда, пири бачида, чӣ хеле шида ҳамин хар. Ҳезумда тағара қати ҳуккада мебарӣ. Ой, ҳезум пезум ай кор буромада мешам. Намегардам. Не, барои ҳамин гуфтем, ки ягон клиент плен биё, бо ту ису бозор да ҳам бара мефаҳмӣ. Бифурӯш, барава, дафш ку, безор шидем ҳамин хар. Муғамбир шида. Муғамбир, хар муғамбир, муғамбир. Келинам безар мешава. Ҳар зарира бардар балқати. Бар хеле кор намея. Ҳозир ман мерам ко, даром клиент пайдо мекунам, миём. Бозош корат набоша. Фаҳмидӣ? Кори ма. Тариф мекунам, насиб боша, картам мегузаронам. Фаҳмидӣ? Шуд, шуд, шуд. Майли, майли. Ман нигоҳ кунам агане. А, ҳозир ман ҳар чиза шуд, нашид, ҳамиҷа доимам. Занг. Ҳозир клиентам мегирам, мегам. Шуд, шуд. Тамом. Хари бузия, хари ҷомаста. Фақат худта эҳтиёт кун, фаҳмидӣ? Ягон коҳпо, адир, дашту пушта ки рафте, худта эҳтиёт кун. Ҳакм, ма дига хар сарукор. Дӯстмуроджон! О, Дӯстмуроджон! А, биё, ина як клиент овардам, ҳамун харта савдо кунем. Ма аки, рости гап, ҳамия хар хар. Ҳо, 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 ина хар. Ина хар, ина соҳиби хар, ина худат. Ман кор надорам, ака. Кор надорам. Ҳами худтон медонеду. Гӯш кун. Ҳами хар ман кор надорам. Меҳмонҷон, гӯш кун. Меҳмонҷон, биё, Дӯстмуроджон, беса. То кардан меша. Меҳмонҷон, гӯш кун. Инами саҳар худаш ку, прямой худаш айхов мехеза. Фаҳмидӣ? Прямой худаш айхов мехеза, ту қумаша худаш бор мекуна, сувор меши, прямой ҳезум да мери. Фаҳмидӣ? Туличка, туличка бор мегири, ҳезум бор мекунӣ, прямой омада истай. Фаҳмидӣ? Ана палак, палак ов мекашад. И паруша нагу. Ҳамсоя, ҳаққу ҳамсоя, ҳама агар атажанда паруша кашидесиян, и ҳаққу ҳамсояна ҳамада хизмат карда ховай. Фаҳмидӣ, охи, а? Беҳад хари маъқул хараи. Ками ки мана занг бура. Мегум, пир наш, пир неста. Муша мана хар меҷахата. Хари ҷомаста е? Архаш камтар яра шидаги буда. Не, не, хари ҷомаста, хари соза. Фаҳмидӣ? Бо хозурбор, ин хари ма ҳами қазура. Ҳа, хар беҳтари харе, хари беҳтари на, меҳмонҷон. Э, э, хари ки боша, ин қазур боша, хари ма, ман хар ма намефурӯшум, э.